Assalomu alaykum otani aziz. Badoj nima kasi namerasa bag'ayr az Xudovan. Ina binin turistlar imada binin omadim av taraf video kardam bani taraf elisten. Ma давать кроме коракни ба таваккал ба Аллоh таоло кунем. Ма аризаро наисм додам, гуфтам ки нами хеле мара таҳдид киштан дора. Ду намуди гапа гуфтам. Як ҷиянам гуфт ки билета мехара ба наздики мебия холатира мебарад при штиршуткин партия. Дуюмиш хоҳар гуфт ки не билет харидаги алакай. Бинем ки мара мунтаҳам ба он кадесиян ки прописка хонаи ма мега ҷиянам мара оваран да свет монаха гуфтам мара прописка бирор мунтаҳам ба ҳамин кадесиян 3,5 сол шида хонаи ҷиянам ака ма гуфтам прописка нака прописка кардам мара 3,5 сол мара мутаҳам кадесия ки без сум прописка кардам 3,5 солата ҳисоб кумада чанд сум мешам дар оянда кор мекунам гуфтам ати чам ки дар кор шуд сум хати мезанам одам сум та метим лекин холаро мутаҳам накунем нахост ки ма дар як шаҳре биём ки дар ин ҷо ҳеҷ кас мара нараса гуфти муҳаммадиқо лоҳурӣ ки рафтам ба кишвари мусалмон ёфтам мусалмон ёфтам исломро омада ба ғарб ёфтам ислом ин ҷо ҳеҷ кас мара намераса кордор намеша а шумо ай ҳамуҷа мара чӣ кадесен таҳдид кадесен худованд ҷона дар ҷое ки бихоҳ мегирад мара ҷона худованд ки мегирифт мемурдам барвақти хати 93 сол мара ҳамҷо мекиштанд лекин аллоҳ таоло худаш медонад ки кай ҷони мара чӣ гуна дар ки ҷо бояд ки гирад лекин мара таҳдид накунем ина номтона додам дар чиз полисия фамилиятона номтона ҷоянем ки билет харидагай рақамои телефонша додам рақамои чӣ меган чанд наму рақамо ма галасориё кад чикар ма галасориёшо гӯш намекунам ман хеле ҷияна на номша гирифтам дар ютуб фақат ма гуфтам ҷияном апама тела кад акама тела кад акау апаи мара нарасен ва ака апаи ма фаҳмидед нарасен расиден ина ма дар милиса додам то ҳамсоямон очаи мара 7 сол ситам дод ба охир рафтам милиса додам милиса омад ба кор шунадид марам гапи очам дар ёдам омад омадам ина милиса мара чанд кас гуфт ки бира бо чанд кас гуфт нарам он биёя баъд биёя ки ба мара бизана як ҷома бишкана баъд дига чӣ фоида баъд мегӯянд ку зинда киши мурда парварим мара ки дар зиндагӣ ҳеҷ кас мара дастгирӣ накунад буд бале ки мурдум тамом дига хок дебаран ҷо мекунанд мара дора ами омадам арз кардам ина дар инҷа бале ина туристар дестем бо инҷаш бинем ба диққат закунем калон када бинем чизи вай расия инҷа ма хабар метиҳам ҳақ ба ҳақдор мераса ино значит инсоне аст ки худо наметарсад банда метарсад мара як тоҷики дар инҷа гуфта буд мара ки ту ҳиҷома када наметавонӣ ба ма гуфтам одама рахам шате ба ма гуфтам голосовиёто гуфтам тарҷима мекунам гуфтам ҳимоякунанда ҳуқуқ гуфтам вай мекунам рӯй мекунам телефон кард бахшиш пирсид ай ма фаҳмидем ҳоли ҷиҳанномам бахшиш мепирсанда пеши ма лекин бахшиш пирсанда наёян инҷа наёян бо мегӯям ки худшона чӣ мекунанд мара не ма дарунам оромай мурдан ҳаққай мега ку ба касе бад накард ки бадӣ ба ту бармегарда мара ай аз қувваи барқи дунё шумо метарсонем ман қувваи барқи дунё наметарсам ай қувваи барқи қиёмат метарсам ман аллоҳ таоло метарсам ки дар назди аллоҳ таоло ма оҷа тоза бояд бихезам фаҳмидем дар оҷа бояд тоза бихезам дар ин дунё ба хотири одамон бояд зиндагӣ кунем ҳанто ча мегӯям ки ба хотири инсонҳо бояд зиндагӣ накунем ба хотири худованд бояд зиндагӣ кунем даҳани одамонро пӯшида намешавад ҳеҷ вақт ҷиян мега ки ту ютуб моро овоза кардӣ мебаранд при шуткаи партиёнта баъд аму ютуб тамошобиндаги туро масхара мекунанд механданд масхара кунанд биханданд мара дар ин дунё механданд лекин дар он дунё пеш худованда ма чӣ хирсанд шуд мехезам ман хаста ин дунё мегзарад лекин қиёмат дар уҷа дар ҳар кас пеши худованда тоза хеста наметавонад бинем ки холара таҳдид ба қувваи свет кардестен қувваи барда мемонанда мекушанда хай ба чӣ бирен ай прописка бирор ям пули 3 солаи хонатона иншолла дар оянда кор мекунам метим ҷиян гуфтеста ҳамара алараш кеса ҷиянам ки ту мара шу додӣ ма ҳеҷ кас шу надодам зан надодам хай сабаб шудем миёнаравӣ кардем ки мисол ҷиянма вақти шаваркуниш дар телефон кадан айвадад ки ҳамсоямо бачаи хубе келин гуфтеста хай гуфтам як ҷиян дорам бирем бинем агар маъқул шавад келиниш кунем бо шави никоҳш омадам хуштомаша гуфтам ки бо барқасд нагӯед ки ман ҷиянма барқасд миёнаравӣ кесам ҷиян мисол ҳамин хел бо отаву очаи духтар гап мезанад бачаро духтар дид гирифтай зиндагӣ карда се кӯдак тавал карда мега ту шӯй додагид ина мега сарм дод бора бигиша мега эва ҷиян нахоб ки сини холам хеле буда ки шӯй додагид ина мара сар дод биё бигиша раҳмат се гудак худовандтар додаи неъмате ки аймун шавҳар ба ҷо ки биги холаҷон се фарзанд дору неъмати худованд раҳмат ки миёнаравӣ кардӣ фарзандаком аймун ба дунё омад и гиҷо меистава биё шӯй сардодагима биги шутон пешхутон қафо гуфтем тоҷикона мурдем хеле ҷиянорам дидем муттаҳам ба он кадем ки ина документҳо дар дастам дестем паки документҳо муттаҳам ба он кадем ки мо тра прописка кардем охир ба ҳамин қадам бе пропискаи шумо рӯзум гузашт
ҳамонро гуфтам накун прописка, гуфтам хона надорам, пропискаам надорам. Дар Тоҷикистон касе бига мегӯяд ман хона дорам, прописка дорам. Рӯзам наметиҳанд, ай хештаворам гирехтам, омадам дар ҳаминҷарам. Мара вай касе ки тора миён да қоиста мемонанд. Охир барои чӣ мара да қоиста мемонанд? Барое ки ман гуфтам акама нарасен, апама нарасен. Бигирин ҳамдигартон бикушен, чӣ кунед? Бикушен чӣ кора мекунед? Ман дигар кордор намешавам. Ман ки донистам ки шуморо ҳеҷ шуморо ҳимоя кардан дар кор несте. Он пайғамбар гуфта ки аз оилатон сар кунед вай даъвата. Гапи ман ки ба шумо ки намегзара, ҳеҷ гап нема, ай калам соқит кардам. Иҷо меиставу хеста мо шуморо мекушем. Охир шумо мара куштан соати рӯз буш дегро шуморо мекушем. Соати рӯз буш дегина боша куна да 97 сола пеш акама парондам, ман зинда мондам. Дар Тоҷикистон мара таҳдид кардан ба куштан, мара кушта натонистанд. Барои ки вақт соаташ буш дегина буд. Агар вақт соати ма ки буш да боша ки шумо ҷиян қатл мекунед холара, дар таърих номи шумо мемонад ки ҷиян холаш гуфт ки ба модар даст набардор, ба тағои даст набардор, хонагиётонда хоҳар, апаву фарзанд зан даст набардор. Барои ани хестай холаша таҳдид кардестай. Ман шумо ягон чӣ нагуфтам. Нагуфтам хона битен, дар битен. Бо ҷиян диям мегӯяд ки хола кор ки биё хона бихар. Мара бо фармон дидистай. Бо хоҳарам чӣ мегӯяд дар ютуб баромад нака. Шумо кие ки мара фармон метиҳед? Намиҷа ҳамсини фасли Саидбек. Кани Саидбек дар саршини бинед ки ман дар мактаб чӣ қадр духтар будам. Ин ҳамсини фасли дар миҷа тамошо мекунад ютуб чизои мара, видеои мара. Дар мактаб ман чӣ қадр духтар будам. Мара ягон кас ягон чӣ гуфта наметавон мактаб хонида. Айно ман ягон ба падару модарам ягон танқид омадагӣ нест. Ҳатто дар характеристикаи ман дар коллеҷи Тоҷикистон зангида ки ман яке аз зиёёни ояндаи Тоҷикистон мешавам. Шумо ки мара насиҳат кардед. Хоҳарам мегӯяд ки дар ютуб баромад нака. Ҷиян мегӯяд ки ту гапи дигар надорӣ, гапимро гап мезанӣ. Ман ҳамқадр гуфтам ки ака ва пай мара нарасен. Барои ҳамқа мара куштанӣ шидем. Қантона бизанем. Ине ман додам аризара. Мейлон аз далери чӣ кор мекунем? Ман додам уш тарафша таваккал ба Аллоҳ зиндагӣ мекунем. Раҳмати Худованд. Худованд мара мехоҳад даруни ман ором ай. Мурдам ҳақай. Дар ҷои Худованд ҷони мара бихоҳ мегирад. Ман барои ҳақ агар биморам, ман аз дунё як чӣ мегӯянд натиҷае мебарам. Шаҳид мешавам, дарои ҳақ гуфтам. Лайк монданро фаромӯш накунед. Подписаться, поделиться фаромӯш накунед. Миннатдорам аз диққататон.